Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, дар ин навор мо барои шумо суханҳои Самандар Муродовро баъди муҳориба омода кардем ва ҳамчунин оиди рафтан ё нарафтани ӯ ба UFC гап мезанем ва боз дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи Самандар Муродовро тамошо карда метонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен ва моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Самандар, ту имрӯз баромади хуб нишон додӣ. Ту ҳоло ҳам ҷангвари бебохтӣ. Эҳсосотҳои ту чӣ гуна аст? Алҳамдулилло. Раҳмат ба Худованд барои оне ки доимо бо ман аст. Алҳамдулилло. Дана, ба ман шартнома деҳ. Вақте ки ту пушти ӯро гирифтӣ, медонистӣ ки ӯро шикаст дода метонӣ? Албатта ки медонистум. ба фикри худат ту диққати UFC-ро ҷалб карда тавонистӣ, то ин ки ба ту шартнома диҳанд. Конечно, ма ҳама вақт меҳнат мекунем ки барои ҳамин UFC бубурум. Алҳамдулилло рӯз бояд ман рабта баданавайд. Бо веса накада буд. Соперник бо почти сколько 2 килограмма был. Лишних был у него. Вақте ки туро ба усул гирифтӣ, медонистӣ ки аллакай охирон сонияҳои раунд мондааст. Мураббиҳоям ба ман гуфтанд ки 10 сония мондааст ва ман ӯро пурра маҳкам кардам.